چشمک میزنی آشکار و پنهانی چشمک میزنی با هوایی. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Довуд Про ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз сарояндаҳои машҳури тоҷик Шабнами Сурайё ба шумо маълумот бидиҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кории мо дар видеои имрӯза лайк монед ва инчунин дар канали Довуд Про обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват кунед. барои диққататон ташаккури зиёд ва ба шумо тамошои бофароғатро хоҳонам. шабнами Сурайё 14 октябри соли 1981 дар шаҳри Кулоби вилояти Хатлон чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. модараш Сурайё Қосимова, ки бо номаш тахаллуси ҳунарӣ интихоб кардааст, ва хоҳараш Фарзонаи Хуршед низ сарояндаи маъруфи тоҷик ҳастанд. шабнам бори нахуст дар соли 2003 рӯи саҳна баромад, аммо шӯҳраташ танҳо соли 2006 пайдо шуд. яке аз таронаҳояш аз қудуми сафар дар хит-паради миллии Тоҷикистон мақоми аввалро ишғол кард ва беҳтарин таронаи ҷадид эътироф гардид. ин суруд инчунин дар Афғонистон ва Узбекистон машҳур гардид ва инчунин дар дигар кишварҳо. пас аз ба даст овардани маъруфияти васеъ дар солҳои 2009 ва соли 2010 дар Аврупо ва Амрикои Шимолӣ як сафари консертӣ анҷом дод. шумораи муҳоҷир ва муҳоҷиронаш аз ҷаҳони Эрон хеле зиёд буданд. ӯ пайваста дар Тоҷикистон, Русия ва дар дигар кишварҳои ҷаҳон консерт медиҳад. дар айни замон он тақрибан дар саросари ҷаҳони Эрон ва берун аз он маълум аст. шабнами Сурайё борҳо ба дигар ҳунармандони Тоҷикистон аз қабили Парвина Шукруллоева, Ҷонибек Муродов, Баҳроми Ғафурӣ, Суҳроби Сафарзод, аз Афғонистон бошад Ҷовид Шариф ва Наҷиб Навобӣ, инчунин бо овозхонони маъруфи амрикоӣ, ки эрони табор аст, Лайло Фарӯҳар дар консерти худ дар Душанбе дар соли 2016. шабнами Сурайё бо Қурбон Ҷалолов издивоҷ карда буд. соли 2015 шавҳараш вафот кардааст. шабнами Сурайё айни ҳол 40 сол дорад. падараш корманди ҳифзи ҳуқуқ Шодравон Хуршед Рабиев, модари Шабнам Сурайё Қосимова ва хоҳараш Фарзонаи Хуршед низ аз ҳунармандони шинохтаи Тоҷикистон мебошанд. шавҳари Шабнами Сурайё айни ҳол Холид Зоҳир мебошад ва онҳо як духтари дусрӯяке бо номи Шарифамоҳ доранд. шабнамро машҳуртарин овозхони тоҷик медонанд, ки шӯҳраташ аз марзҳои Тоҷикистон гузашта ва ҳунараш дар Осиёи Миёна, Эрону Афғонистон дӯстдорони бисёре дорад. шабнам сурудҳои тоҷикӣ, русӣ, афғонӣ ва форсиро бо мусиқиҳои замонавӣ тобиш дода месарояд, ки ҳаводоронаш аз ин рӯ меафзоянд. вай сурудҳои Сурайё Қосимова, Фарҳоди Дарё, Лайло Фарӯҳар ва Аҳмад Зоҳирро низ бозхонӣ кардааст. шабнам соли 2004 бо суруди «Ман садқаи ту» дар саҳнаи мусиқии Тоҷикистон зуҳур кард, аммо замоне номдор шуд, ки яке аз сурудҳояш аз қудуми сафар дар соли 2006 беҳтарин суруди Тоҷикистон эътироф гардид. шабнам дар солҳои 2008-2009 бо ибтикори ширкатҳои хориҷӣ 5 консерт дар Аврупо, 3 консерт дар Канада ва 10 консерт дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баргузор кардааст. дар соли 2014 сазовори ҷоизаи беҳтарин ҳунарпешаи кишварҳои форсизабон дар озмуни мусиқии Big Apple Award дар шаҳри Нью Йорк гардид. соли 2017 дар озмуни мусиқии Daf Bama Music Awards 2017, ки дар шаҳри Ҳамбурги Олмон баргузор шуд, шабнам иштирок кард ва соҳиби ҷоиза шуд.
то бакунун албомҳои зиёдаш рӯи нашрро дидааст. шабнам бо бархе аз овозхонони тоҷик аз ҷумла ҷонибек муродов, садриддин наҷмиддин, баҳроми ғафурӣ, шодравон суҳроби сафарзод, парвина шукурлеева ва дигарон ҳамкорӣ мекунад. шабнам дар Эрон, Афғонистон ва Узбекистон низ дӯстдорони бисёре дорад. аз он хотир ки бархе аз сурудҳои маъруфи эрониву афғониро аз ҷумла «Ёри Сабзина», «То туро дидам», «Аз қудуми сафар» ва «Шишта бошам» бозхонӣ карда бо овозхонони тоҷики афғонистонӣ Ҷовид Шариф ва Наҷиб Навобӣ ва эрони амрикоӣ Лайло Фарӯҳар бо сарояндаи узбек Юлдуз Усмонова сурудҳои дуовоза иҷро кардааст. соли 2007 Созмони Милали Муттаҳид Шабнами Сурайёро сафари ихтиёрии Созмони Милали Муттаҳид аз ҷониби Тоҷикистон таъин намуд, то ки барои рушди барномаи Созмони Милали Муттаҳид доир ба мубориза зидди бемории норасоии масъулияти бадан мусоидат намояд. шабнами Сурайё дар саҳифаи шахсии худ беш аз 1,3 миллион подписчик дорад. ссилкаи канали Шабнами Сурайё дар описанияи видео закрепит карда шудааст. марҳамат дар омада ба канали Шабнами Сурайё обуна шавед. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. барои пешрафти кории мо дар видеои имрӯза лайк гузоред, инчунин дар канали Довуд Про обуна шавед ва дӯстони худро низ даъват намоед ва дар зери видео яъне дар комментария фикру ақидаҳои худро ҳатман нависед ки мо дар видеои оянда дар бораи кадоме аз сарояндаҳои тоҷик ба шумо маълумот бидиҳем. ташаккур барои диққататон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бимонед. Shabnam